ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. муҳоҷирони муҳтарам, марҳамат, кадоме ки границара бошед ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо як ширкати боваринок тавсия медиҳем. ширкати Акай Баҳром мебошад ки беҳтарин ширкат аст. мошинаҳояшон мошинҳои комфорт мебошад. марҳамат, аз Москва ва Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда, иншоалло ки ҳуҷҷатҳои шумо тахкарда меорад. муроҷиат кунед дӯстони азиз. аз номи канали мо Насим Деҷи ҳатман салом расонед. ба ҳаматон роҳи сафед. худо нигаҳбон. дӯстон, мегузарем ба якумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. касоне ки аз шаҳри Душанбе хона кофта истифода, марҳамат дӯстони азиз, хонаи беҳтарин, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни Балхиш мегӯянд. 7 дар хонаи 5 сотиқ заминаи дӯстони азиз, иваз ба квартираи 3 ё 4 хонага алиш карда мешавад. 2 та ҳаммом дорад, 1 та кухни дарунӣ дорад. дар наздикиаш мактаб, масҷид, магазин ҳастаи дӯстони азиз. 4 тарафаш маҳкам дарвоза часпондагӣ, ҳолаташ хуб, хулоса ягон камбудӣ надорад дӯстони азиз. дидесен ҳамаш дар ҳолати беҳтарин, ремонтҳои замонавӣ. касоне ки аз шаҳри Душанбе дӯстон хонахар бошед, марҳамат, 7 дар хона, 5 сотиқ замин, нарша 600 000 сомонӣ мегӯяд. боз касоне ки агар аз номи канали мо Насим Теҷа салом расонад, иншоалло муомилаи хуб дорад. марҳамат дӯстони азиз, занг бизанед. маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед пурсона шавед ва аз номи канали мо ҳатман салом расонед. дӯстон, мегузарем ба дуюмин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯшии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, 11 сотиқ заминаи 4 дар хона, 4 тарафаш маҳкам, дар наздикии хона масҷид, магазин наздикай. нарша 180 000 сомон мегӯяд. касоне ки агар аз номи канали мо гап занад, арзон ҳам мекунад дӯстони азиз. бания ҳам дорад, оҷатхона дорад, аловхона ҳам дорад бародаро. хай дидесен шикатуркаан дар кори хона дар чӣ ҳолатай? дар ҳолати миёнаи хона, гирдаш маҳкам, заминаш калон астай. нархаш 180 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. дар номерҳои 93 95 номерҳои дастишанд, дар номерҳои 33 52 номерҳои ватсапшанд. дӯстон, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, ҳемин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. бачаҳакҳои ноҳияи Восеъ гӯш кунед, шербачаҳо то охира. хонаи арзонак аст ки дар ноҳияи Восеъ, кӯчаи Синош мегӯянд. ноҳияи Восеъ, кӯчаи Синош, 6 сотиқ заминаи 2 дар хона, нашоди оби свет ҳамаш қоидавия дорад бародаро. оби свет ҳам дорад, калидор бо верандаш, нонпасхона дорад ва фундаменти 2 ҳуҷраи дигар рехтагия бо банияш рехтагӣ тайёрай. нашоди документош ҳамаш 100% дарвоза часпондагӣ, 4 тараф маҳкам. дидесен хай дӯстони азиз, ин дарвоза медорад, дарвоза шихел калони хушрӯай. марҳамат, касоне ки аз ноҳияи Восеъ хонахар бошед дӯстон, 6 сотиқ замин, 2 дар хона, нарша 150 000 сомон мегӯяд. боз муомила ҳам дорад. аз номи канали мо Насим Деҷа дӯстон салом расонед, боз арзон ҳам мешавад. марҳамат, ин хона медорад дӯстони азиз, чихел ҳастай, ҳамаш дар ҳолати беҳтарин, 4 тараф маҳкам, хонаҳои замонавӣ, оби светам, нашоди оби светаш проблема нестай. дар наздикии хона дӯстони азиз, мактаб, беморхона, аптек, садик ҳастай. ягон проблема надорад. нархаш 150 000 сомонӣ, боз муомила ҳам дорад. марҳамат, дар номерҳои 24-21 номерҳои ватсаби соҳибшанд. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед пурсона шавед.
дӯстони азиз, дар канали Навё подписатсия кунед. Мегузарем ба хонаи чорумини мо дар навори имрӯза. Чорумин хонаи фурӯши мо, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Ҷӯйбодомаш мегӯянд. Хулоса, ана бародаро, деэтажаи хона бо хишти пухта бардоштагӣ, 5 сотиқ замина, 4 дар хона, 2 хонаи временка дорад. Боз ҳамом ҳам дорад дар даруни хона. Кухни ҳамом дар даруне ки масалан 4 дар хона сохтагиай, ин айё бародаро, ана хонаҳои навшан ҳоли ремонт кардан дар кораи камтари дига. Бародаро, хай дидесен хона дар чӣ ҳолатай. Дар наздикии хона мактаби 68 ва масҷид, магазин, медпунктам ҳастай. Нарша 560 000 сомонӣ мегӯяд бародаро, бо хишти пухта бардоштагӣ, нархша сарошна фурӯхтан дар курай. Нархи хонара 560 000 сомонӣ мегӯяд бародаро. Дидесен хай чӣ хел бардоштагии деэтажа бо хишти пухта дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Касоне ки аз ноҳияи Рӯдакӣ бародаро хона кофта иста бошед, марҳамат, дар беҳтарин ҳолат 560 000 сомонӣ боз арзон мешавад. Хонара бо диққат тамошо кунед. Дар номерҳои 54 92 номерҳои ватсапшанд. Марҳамат дӯстони азиз, дар номерҳои 36 70 ва номерҳои дастишанд занг бизанед. маълумоти пурра ва аниқтарашонро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстон, мегузарем ба панҷумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. Хонаи фурӯшии мо, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. 10 сотиқ заминаи 10 дар хона бародаро. Хона деэтажаҳай, ана қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Нарша 595 000 сомон мегӯяд. нашоди оби светиш проблема нест. Хонаҳои замонавӣ, ремонтҳои замонавӣ кардаги 10 дар хона. оби светам ҳастай, оғилу ошхона ва таххона, хулоса детаб бания дорад. Мактаб, масҷид, магазин дар наздикии хона ҳаста бародаро. Кадме ки ана акаока бошед бародаро, акаодар бошед, мисол ки амира 10 хонай меран мехарен шаҳад дар 595 000 сомонӣ барои оилара ҷои беҳтаринай. марҳамат дӯстон, навора то охир тамошо кунед. иншоалло ки хонаҳои фурӯшӣ ба ҳаматон маъқул мешавад. аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед ва подписатсия кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат 595 000 сомонӣ. дӯстон, хона дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад, ангур ҳам дорад. ана хулоса вариантҳои алишиам ҳаста ба ягон хонае ки масалан дар шаҳри Ваҳдат бошад, дар якум этаж ё ки дар дим этаж квартираи иваз карда мешавад. хулоса мактаб дар наздикиаш ҳаста, ду оила ҳам ҷо мекунад, зиндагӣ карда мешавад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. шебачо, анака шашумин эълони гӯшкуники хонаи фурӯшӣ ҳаст ки қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Қожизаводеш мегӯянд. 4 дар хона, 6 сотиқ заминай, 4 дар хонаи дига временка дорад. хонаҳои нав мақсад дохтаистан бародаро. хулоса дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. ана криша пӯшондагӣ, даратрида часпондагӣ, шкатур кардагиай, монтажи хонаша мақсад монтажи электрикӣ кардагиай, нашоди светшам, оби светшам ҳамаш ҳаста бародаро. нашоди документҳошам ҳамаш 100%. мактаб, магазин дар наздикиаш ҳаста. 300 метр дур барои калона. монтаж шкатур дорад, 4 тараф маҳкам. марҳамат дӯстон, касоне ки аз ноҳияи Данғара хона кофта иста бошед, дар ноҳияи Данғара нархи 270 000 сомонӣ. дар номерҳои 7101 занг бизанед. маълумоти аниқтари хонаро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Мачитонеш мегӯянд. дар хонаи хулоса
ана сотиқи замиша маълум кардаги нестай, навистагӣ нестай. Кадне ки мақсад ана хонахар бошад, нархаш 70,000 сомонӣ дар хона хулоса зиндагӣ карда мешавад бабро. Кадне ки хонаи арзон кофти савшин шербачо марҳамат хонаи арзон дар шаҳри Ваҳдат нархаш 70,000 сомонӣ. Марҳамат дӯстон, занг бизанед, маълумоти пурра аниқаи хонаро аз худи Сӯйбахш дастрас кунед. дӯстон, мегузарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшии мо дар Навори имзад. Як тоига хонаи фурӯшӣ аст дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Ремонтҳои замонавӣ. Хонаи фурӯшии дӯстони азиз дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Зарафшонаш мегӯянд. 4 дар хона 12 сотиқи замин. Хона гирдаш маҳкам дарвоза часпондагӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Зарафшон. Нархи хонаро бардор 300,000 сомонӣ мега, боз арзон ҳам мешавад. Дидесен хай дӯстон, ремонтҳои замонавӣ хона чӣ хел ҳастай. Хулоса барои зиндагӣ кардан тайёр ягон мушкилӣ надорад. Оби свет ҳам дорад. Марҳамат касоне ки дар ноҳияи Рӯдакӣ хона кофти савшен 300,000 сомонӣ боз муомила дорад. Дар номерҳои 77-76 занг бизанед, маълумоти пурра аниқаи хонаро аз худашон пурса шавед. дӯстон, ин буд якчанд намуди хонаҳо пешкашон кардем. Дар панои аъло бошед, дастгиришон пешаи мост. худованд меҳрубон нигаҳбон бошад.